Ассалому алейкум дӯстони азиз ва подписчикони азизу муҳтарам. Умедворам ки ҳама каса хуб, сиҳат, саломат ҳастед. Дӯстони азизу меҳрубони ман, сарлавҳа бирта лайкора мезанем ва дар канал обуна шуданро фаромӯш намекунем. Дӯстони азиз, касоне ки дар сомонаи YouTube машғуланд, яъне ки мехоҳанд машғул шаванд, сабаб асосира агар ма ба шумо нуқтаи заифира агар ма ба шумо фаҳмонам, ҳамаи шумо мехоҳем ки доллар, евро, сомонӣ ба ҳар роҳе ки бошад мехоҳем кор кунем. Ма ҳамин хеле фурсата барои ҳамаи шумо, барои худат шербача, барои нами худат духтари нозанин, барои ҳамин худат модари меҳрубон ва барои ҳамин худат акаҷоно, ма ҳаматонда пешкаш мекунам каналҳои фурӯширо. Каналҳои фурӯшие ки шумоён метонен ягон ҳунар дошта бошен. Фарқе надорад зан ё мард, ёш, пир, ҷавон, фарқият нест. Основной як ҳунаре дошта бошен ва завқ дошта бошен ки ҳамин ҳиссиёти шуморо берун кардан гира, шумо бетоқат шудан гирен ва шумо боша фикру ақидаи худатонро тайёр кунен ва маҳсулоти фурӯшӣ дорен ё ки ягон ҳунар дорен, видео мекунен, монтаж мекунен, дар сомонаи YouTube мепартоен, ана баъд бошад доллар, евро, сомонӣ юған шарак снимат мекунен. Шербачакои азиз ва духтаракои нозанин, каналҳои фурӯшӣ ҳаминтариб сар мешаванд, аз 1000 боло подписчикай сар мешаванд. Каналҳое ки монетизатсияи сум кор мекунанд, бародаро, аз 35,000 рублай ҳозир аксия кардагиам барои ҳаматон 30,000 рубли. 5,000 рублида давом метен ба хотири оне ки лайкора мезанен ва подписатсия мекунен, ҳамин бобои овонитона чикор мекунен, дастгирӣ мекунен шерои нар. Ва каналҳое ҳастае ки пул кор намекуна ва дар оянда мекуна, нархошон аз 7,000 рублиан, аксия қати 6,000 рублида фурӯхта истанд. радноё метонен фурсата аз даст натен. Ва касоне ки дар сомонаи YouTube уже уверинай метона аз худаш боварӣ дора, пас барои инуам мо каналҳои бақуввате дорем ки мақсад суми баланд неста сумуш, например ай 100,000 рубл ҳамита боло рафтан мегира ки ҳамин видео мепартои шарак просмотр мегира. ҳаминтари каналҳоам дорем аз 100,000 рублай бародаро, подписчикошам баландай. касе ки хоҳишманди ҳаминтари канал харай, хоҳиш мекунам дар номерои экран дида WhatsApp, имоай муроҷиат кунен. номи ман Бахтиёрай ва як чизро барои ҳаматон мефаҳмонам, дӯстони азиз, ҳамин вақтҳои охир дар ма муроҷиат бисёр шидаистае ки ма канала мехарам, канала аз дасти ман мегиранд. яъне ки мошенникҳо бисёр шидаистиянд. основной мошенникҳо иҷода ҷавоно ролабозӣ кардаистиянд, чунки ҳамин ҷавонои ҳозира ёшан роҳи пулкоркунира камтарак ёд гирифтиянд, канал тайёр мекунанд, ҳамира мефурӯшанд, боз кашида мегиранд, номи канала иваз мекунанд, боз дига одамда мефурӯшанд. ман ҳаминтари одаморо чандташа қапидагиам, видеоам кардагиам, на ки аз вақте ки ӯ одам камбудии худашро тасдиқ кард, гуфт ки ман ака товба кардам, дига намекунам, ман ҳамин видеоро мисол дар сомонаи YouTube напартофтам ки ҳамон одам шарманда нашавад, чунки дар гуноҳи худаш иқрор гашт. на ки агар ман як бори дига бифаҳмам ки ҳамон одам ҳаминтари кор мекунад, ман ӯро на ин ки дар YouTube, балки дар ҳама ҷо Тоҷикистон, Россия шармандаш мекунам. дӯстони азизи меҳрубони ман, лайкора мезанем. касоне ки харидори аниқи ин каналҳо дар номерои экран дида, ҳамаи каналҳо качество доранд ва ҳамаи каналҳода гарантия дода мешаванд. воқеъ ҳаматонро ба Аллоҳи меҳрубон меспорам то видеои оянда боша. бо мо бимонед. веракои бобиш лайкора зер мекунем.